Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар шаҳраки Ҳисор, шаҳри Ҳисор, посёлкаи болои канал. Ана ҳамин болои канал дӯстон, роҳи Душанбе мешавад, Харбуза поёнтар мешавад. Аз ин тарафи мост, ана ҳамин болои канал, кӯчаи Навоӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар кӯчаи Навоӣ дӯстон. Дар ҳамин сатир замин 7 дар хона обшид, 3 то бино аст дӯстон. Як бинои пешина, як бинои новостройка бигем, як бинои 80-85% сохташудагӣ дигар. 3 то бино. Хоб, ана ҳамин роҳ, ана ҳамин ҷо сар мешавад дӯстон. Мактаби 4, мағоза, поликлиника, садик, ана ҳамин чизо дар ҳамин территория ҳаст дӯстон. илтимос то охири видеоро тамошо кунед, то охири видеоро тамошо кунед. полни штоби бохабар шавед маълумоти ана ҳамин хонаро, чизе ки фаҳмода натонистем, маълумоти хонаро бештарша соимур медиҳад. хоб, меравем ба сӯи хона. хоб дӯстони азиз, ана ба пеши кӯча омадем дӯстон. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин хона аст дӯстон. ду дарвоза дорад. бинед, полни кӯча асфалт, ҷои ҷубори об дорад дӯстон. инҷо бошад мағозаи ҷои иси акбар аст дӯстон. сари роҳда хонаи фурӯшӣ ана ҳамин сари роҳ аст дӯстон. посёлкаи болои канал, кӯчаи Навоӣ. ду дарвоза алоҳидарам дӯстон фурӯхта мешавад, алоҳидарам ҳуҷа дорад. ҳозир мо як нарх мемонем барои ана ҳамин ду ҳавлӣ. мактаби 4 дар наздикӣ ҳаст дӯстон. хоб, медароем ба даруни ҳавлӣ. бо диққат тамошо кунед дӯстон. полни хонаро маълумот ча метавем, бисёр чизои дорад ки мақсад гап мезанем дӯстон. бо диққат тамошо кунем. хоб, дар сари роҳ мебинем як бинои 4 ошона аст дӯстон. 4-ум ошонаш мансар, 1-ум ошона соколни подвал аст дӯстон. дар он ҷо бошад як бинои 2 ошона, 2-ум ошона хонаҳо мешавад, 1-ум ошона подвал. дар ин ҷо бошад 4 дар хона, хонаҳои пешина, хонаҳои бобогӣ дар ин тараф. аз ин бар бошад дӯстон як мошинаи подвал кардагиам, такиш ҷои барои зал, ҷои кухни летни, бочка дорад дӯстон. 3 тона бочка, бочкаи 800 литра ана миҷо, бочкаи 3 тона дар боло дар мансард аст дӯстон. 5 сотиқ замин. квадрати ана ҳамин биное ки мебинем дӯстон 480 квадрат аст. 120 квадрати ҳар як ошона. бинои дигарам мебинем дӯстон, квадраташ обшиш 110 квадрат. бинои дуюм ошона, подвалаш 93 квадрат, 203 квадрат дар ана ҳамунҷо квадрат. обши квадрате ки ана ҳамин биноро полнисти мебинем дӯстон 683 квадрат. 5 дар хона дар ин бино ҷойгир аст, 3 дар хона дар унҷо, обши 7 дар хона полнисти ана ҳамин биноро мебинем дӯстон. хоб, аз сари роҳ сар мекунем. полни аввал аз даруни хона медонем, маълумота нишон медиҳем дӯстон. баъдан чизе ки нафаҳмидем, натонистем фаҳмонда дӯстон, маълумоти пурраро соимур медиҳад. хоб, 1-ум ошона дӯстон, як подвал, ростак медорем, як калидор, холи калон мешавад. як калидори вагонка кардагиам дӯстон, полностью. аз сари роҳ 1-ум дар, аз тарафи дасти рост падъабой полностью як меҳмонхонаи калон аст дӯстон. 120 квадрат, 1-ум ошона гуфтем, ҳар як ошона 120 квадратӣ. хоб, 3 тириза дорад, як тириза аз тарафи дарвоза, 2 тириза аз тарафи бари бино падъабой кардагиам.
полный тайёр аст. Коридор гуфтем ки вагонка. Якум дар аз тарафи дасти чап кухня аст дӯстон. ишон падабуй. метавонед хона кунед, метавонед кухня. дарош ҳамаш нав часпондадан. сеюм дар дӯстон як комнатаи спальня аст. дар ин ҷо бошад ростак як шкаф мешавад дӯстон. аз ин бар бошад ҷои санузел. хоб айни ҳол ҳеҷ кас зиндагӣ надорад дӯстон. ремонт рафта истодааст. чизе ки мебинем анамихе дигар ремонташ ба анҷом расидааст дӯстон. ин дар бошад дар тарафи хафои бино аст дӯстон. ана биное ки дигаре гуфтем ана ҳамин аст дӯстон. инҷо бошад лесенса ба бари бино тарафи пеши ҳавлӣ. инҷо бошад таги ана ҳамин як кладовка барои анҷомхона. бисёр ҷои анҷомхона дорад дӯстон. ҳамаашро гап мезанем. хоб таи ана ҳамин лесенса ҷои анҷомхона дорад. ягон подвалча тарафи боло мерем дӯстон. соколҳои битони аст дӯстон. фасалзадагӣ дуюм мошина. дуюм мошина полни ремонташ ба анҷом расидагӣ аст дӯстон. кафел полносизадагӣ. абой ростаки балкон мешавад. хоб якум дар аз сариро ба навор мегирем дӯстон. ҷои ҳамом ва ҳоҷатхона. полни кафел. инаш ҳоҷатхона аст дӯстон. дигараш як ҳамоми калон. душевой. дарош ма паноҳ ҳамаш салфон печ. хоб якум хона. болон аминат. дар дуюмашона се дар хона буд дӯстон. дуюмги хона. меҳмонхона буд дӯстон. сеюм хона. ростак як балкон мешавад. балкони калон пеши бино дӯстон. як чайлоби калоне ки то пеши дарвоза аст дӯстон. меравем ба чорум ошина яъне мансар дӯстони азиз. хоб мансар ҳеҷ шикардагӣ нест аз дӯстон. як плашаткаи калон, як бочкаи 3 тонн об. анами роста ки мебинем 3 тонна об. анам хел як плашаткаи калон аст. хоб мефармем ба подвал.
خب сайрро аввал нишон медиҳем дӯстон. Дар ин ҷо гуфтем ки як 800 литра бочкаи дига об аст дӯстон. Канализатсия дорад дӯстон. Як канализатсияи се то канализатсия аст дӯстон дар ин ҷо. Якум канализатсия ана ҳамин аст дӯстон. Калудес канализатсия. Як то дига дар он ҷо канализатсия аст дӯстон. Як то дига дар ана ҳамин дурун. Канализатсия ки ин ҷо мебинем дӯстон, як канализатсия чуқурияш 6 3 ба 3 аст дӯстон. Дар мобайни ҳавлӣ нашод бу мекардагиш дӯстон, турба буровардагиан. Ана турба полностью ба боло. Мақсад ягон бу надорад. Ин канализатсия барои танҳо ҳамом ва ҳоҷатхона аст дӯстон. А канализатсия ки дига дар он ҷо дӯстон, вай барои фақат кухни. خب دیگری کالودس کانالیزاسیا دوستان در آن همینجا یک کухни لت می‌کردیم. آن همینجا در جای گیر است. اینش باشد 2:1. آن همینجا کانالیزاسیا دیگه است دوستان. تورباش برآوردگیم ولو بنام میگیریم. خب راست که میشود دوستان جای زال کردگیم. یک جای فیتنس هست یکم چی شکاتور کردگی تیار است برای زال. این بیشتر توربای کانالیزاسیا از اینجا آلوهیده، از اینجا آلوهیده، از اون بینو همش آلوهیده است دوستان. خب در اینجا میبینیم یک کات هست دوستان. یک водопад дарахтои мевадианда ҳаст. хоб инҷо гуфтем ки як бинои пешина аст дӯстон, чордархона. ана ҳамин дарвозае ки мебинем дӯстон, алоҳида ду тақсим мешавад. нафароне ки хона харанд метавонанд алоҳида анхи қатъи бино анхи алоҳида харад ва кадоме ки мақсад алоҳида мехарад метавонем ки аз ин дарвоза алоҳида дига бари биноро бигирем дӯстон. хоб меравем ба сӯи бинои ду ошёна падвалаш қатъи дӯстон. дар ин ҷо бошад се дархона аст. ҳозир дар омада ба навор мегирем. инҷо метавонед болошда дӯстон монолит аст. як ошёнаи дигар бардорем. хоб роста ки роҳ ба дуюм ошёна мешавад. аз ин бар якум хона кирпич, роста ки калидор, дуюм хона. ҷо бошад кухни мешавад дӯстон ва калидор, ҳамом, ҳоҷатхона. ду дархона дар ин ҷо дӯстон. ду дархона дар ана ҳамин биное ки мебинем. ду дархона боло полни монолит метавонед дӯстон. дар болош ҳам як ошёнаи дигар се ошёна шавад дӯстон қатъи падвалаш. хоб дар ин ҷо мебинем дӯстон як бассейни калон аст. як бассейни калон 7.5 ба 5 чуқурияш 3 аст дӯстон. ана ҳамин канализатсия мебинем дӯстон. ин канализатсия барои танҳо кухни аст. гуфтем ин 6 ба 5.5 колодес аст. 6 чуқурияш 5.5 колодес
бараш хоб кардагиам дӯстон. Ин калон аст. Ин фақат барои кухни, ду тои дигаш барои оби ҳаммому ҳоҷатхона. хоб аз ин бармерем. забори ҳамин 10.5 сотиқ аз куҷо сар мешавад дӯстон? Аз куҷо тамом мешавад? хоб аз ана ҳамин ҷо, ана ҳамин бассейне ки мебинем ба бари ана ҳамин хона, ана ҳамин хеле ростаки маҳкам мешавад дӯстон. 10.5 сотиқ аз ана ҳамин тарафи ана ҳамун якум дарвозаи дар омадем, ана ҳамун ҷо то ана ҳамин ҷо тамом мешавад дӯстон. хоб медароем ба тарафи як бисёр ҷои хуб аст дӯстон. нигоҳ кунем, полни бетон кардагиам. инҷо як халаденки калон аст, беҳад калон дар ана ҳамин ҷо кардагиам. ана дӯстон халаденика нигоҳ кунем, як ҷои падвали калон аст. полни аз ин лав то ин лава дӯстон. халаденики калон. гуфтем ки квадраташ 93 квадрат аст дӯстон. 93 квадрат ана ҳамин падвал аст. ҳабдаҳ ба 5.5 дӯстон. баландиаш 4.5 падвали холӣ. 17 метр дарозиаш, 4.5 метр баландиаш, 5.5 метр бараш дӯстон падвал аст. хоб дар таи ана ҳамин лестница мебинем дӯстон як ҷои комнатаи 3x3 барои камераҳои мушовидавӣ дӯстон. барои ҳамин камераҳои бино полностью як комната кардагиам. ҳозир вайшам дар омада ба навор мегирем. ана ҳамин дирижачаи падвал аст. ростаки медароем дӯстон. агар торик набошад, торик аст дӯстон, ба навор намегирем. як 3x3 комната кардагиам, полностью барои камера дӯстон. хоб полностью хонаро нишон додем дӯстон. свет ҳам 2 линия свет аст. 3 фаза, линия 3 фаза аст дӯстон свет. насбат об свет камбуди нест. так як бор дигар такрор мекунем дӯстон. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор, пасёкаи болои канал, кӯчаи навоӣ. 10.5 сотиқ замин, обши хона 7 дар хона аст. 5 дар ин ҷо, 2 дар ин бино. 7 хона беғаз аз 4 хонае ки дигар дар ҳамин хонаи пешина аст дӯстон. хоб дӯстон 480 квадрат ин бино аст. 203 квадрат он бино. обши 683 квадрат. танҳо ҳамин ду бино хати падвалошон дӯстон. беғаз аз ин ҷо дӯстон, беғаз аз ин 683 квадрат. бисёр чизо дорад дӯстон. чизе ки фаҳмонда натонистем, маълумоти пурраро соҳибмулк метиҳад. 3 то канализатсия, 2 линия оби насос, 2 та оби водопровод, 3 та дорад дар дуруни ҳавли турбои 32-50 насос, мактаби 4, 2 то бочка гуфтем 800 литра, 3 тона. ҳай дӯстон, нархи хонаро гап мезанем. нархи хона $185,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. варианти алишӣ дорад дӯстон. ягон як комнатага дар шаҳри ҳисор ё ки дар душанбе бошад, алиш вариант ҳаст. алоҳида хонаро гуфтем ки фурӯхта мешавад дӯстон. забораш аз ана ҳамин ҷо сар мешавад то усул. номерҳо барои тамос 976 87 61 61,
як номери дигар WhatsApp дӯстон 45 43 9 дар ана ҳамин номери WhatsApp. чизе ки нафаҳмиден маълумоти пурраро дар ана ҳамин WhatsApp занг мезанен, маълумоти пурраро соимӯ мефаҳмона дӯстон. хуб, раҳмати калон барои диққат. дар комментария менависем дӯстон, хонаро баҳогузорӣ мекунем, гапҳои қабеҳ илтимос наменависем дӯстон. полни фасад масад мезананд дӯстон. бинем ки чӣ хушк мешавад ҳали. обуна мешавем дар канал то навори оянда. хуб, раҳмати калон барои диққат.